بسیار خوب سرایده است خرما شیرین و این شعر لایق شعرعلی با آهنگ فتا آدینایف سرود دریا شخصا به خودی من بسیار مقبول است. بهادر نعمتов هنرمندی تاجیک баъзан ҳамин таронаи машҳури хурмо ширинованро замзама мекунад. баҳодур неъматов ки бо хурмо ширинова ҳунарманди дастаи гулшан солҳо ҳамкор буду таронаҳои дугона низ сароидааст, ӯро як инсони хушгуфтор, саҳназеб, рафиқ ва ҳамсафари хуб ном мебарад. сафарҳои зиёд кардем, дар тӯю маъракаҳо низ якҷоя мо мерафтем ва дар хизмати мардум будем. сарнавишти хурмо ширинова ки агар зинда мебуд имсол 65 сола мешуд, ба андозаи зиёд сарнавишти фарҳанг ва ҳунари тоҷикро ба ёд меорад. духтаре аз рӯстои дурдасти Бадахшон танҳо бо такя ба овози худодод ва ҳунари сарояндагиаш тавонист ба яке аз баландтарин қуллаҳои шӯҳрат расад. ҳунараш фаротар аз Тоҷикистон, дар Афғонистону Узбекистон ҳам эътироф шуд. ҳамкоронаш мегӯянд хурмо дигар такрор нашуд, ягона буду ягона рафт. сурудҳои фаромӯш намешудагӣ ва эҷод кард. шумо медонед ки Афғонистон ба чӣ хел дубор рафтем, вақти зиндагиш ба чӣ хел пешвоз гирифт, ай бути берам ва баъд дарё, баъд ай капки дарӣ. давлатбахт хоҳари хурмо ширинова нақл мекунад ки онҳо дар оила 8 фарзанд буданд ва танҳо духтари калонии хонавода хурмо ҳунари овозхонию ҳунарнамоиро дошт. ҳарчанд донишгоҳро бо ихтисоси ҳунарманди театр хатм карда буд, аммо чеҳраву овози зебояш ӯро ба ансамбли он вақт овозадори гулшан овард. дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ ҳунарманди дастаи гулшан хурмо ширинова ки бо лаҳну саҳнаороию ҳунараш миёни ҳаводорон машҳур буд, бар асари бемории саратон даргузашт. ӯ 40 сол умр дид. пайвандонаш мегӯянд марги хурмо мисли садову симояш зебо буд. баъд ҳамин шаб қати очам гап мезанад, ҳамаш ҳамин шаб шош тамом шуданда чанд баъд хоб ҳамин саҳарӣ мехезанд ки дар хоб дигар хоб бедор нашуд. як сабаби бемориву марги ӯро ба оғози ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон рабт медиҳанд ки фазои эҷодро барои ӯ носозгор кард. вай бисёр мехост пеш равад, дид ки дар Тоҷикистон музикантош бисёраш таторо буданд, ҳамаш рафтанд, кӯчида рафтанд ва бисёраш. вай дигар зад композиторошам набуд, чӣ ки ҳар вай зиқ шуд ба бисёр камтар, ин зиқи бисёр вай чӣ кард. ҳаводорони таронаҳои хурмо ширинова нақши ӯро дар рушди мусиқии эстрадаи тоҷик муҳим медонанд. ҳанӯз ҳам насли замони ӯ аз сурудҳояш эҳсоси ҷавонӣ мекунанд. якум суруди хондагӣ вай гули ловал ном дошт. ана баъд суруди ҳамин машҳураш ману дарё. албатта мо бисёр мукаса гӯш мекардем ва хай мутаассифона ҷавон рафтанд. хай аз хурмо ширинова як писар ба ёдгор мондааст, вале ӯ роҳи модарро пеш нагирифт. хурмо ширинова на танҳо дастаи машҳури гулшанро ба ёд меорад ва даҳҳо ҳамовардашро ба монанди Орифшо Орифов, Муқаддас Набиева, Тоҷиддин Муҳиддинов, Умар Зиёев, Мағфират Ҳамроқулова, Раҳима Шалоер, Баҳодур Неъматов шеъри бозору лоиқ ва даҳҳо комёбии дигарро дар хотираҳо зинда мекунад. La